имсол ангишт нисбат ба солҳои пеш кам ва нархаш ҳам гарон аст. ҳоло дар пейи сард шудани ҳарорати ҳаво аксарияти сокинон ба захира кардани ин намуди сӯзишворӣ шурӯъ намуданд, аммо нархи ангишти имсола аҳолиро нигарон кардааст. ҳоло дар нуқтаҳои фурӯш 1 кило ангишти калон 2 сомониву 70 дирам ва ангишти майда 1 сомониву 50 дирам арзиш дорад. ин ҳам дар ҳолест ки соли гузашта дар мавсими сармо нархи он аз 60 дирам то 1 сомониву 80 дирамро ташкил медод. Акун истифода иқдом таъмин кунад натонсоз кӯмраш мӯл не ақиқи наомдос амизоб кам акун ҳаракат кадоси мовадам бё кам мӯл гирон натонсози мӯл наметия. фурӯшанда Дадобой Юсупов мегӯяд, яке аз сабаби асосии гарон шудани нархи ангишт ин маҳкам шудани сарҳад байни Тоҷикистону Қирғизистон маҳсуб мешавад. зеро солҳои гузашта ангишт асосан аз ин ҳамсоя кишвар ворид мешуд. ҳоло бошад фурӯшандагон ангиштро аз шаҳри Исфара ва Ҷаборасулув ба хуҷанд оварда сокинонро таъмин карда истоданд, аммо аз сабаби кам будани он талаботи мардум пурра қонеъ нашуда истодааст. соли гузашта 60 дирам 70 дирам мефурӯхтем, ин сол 1 сомон ҷудо сахт қимат шуд. халқ омада моки ҷанҷол кардост. ина мо қимат намекунем ку қимат мегирем, моам ушқумонда мефурӯшем. одamo халқ онмои зиқ кардост. фурӯшанда Дадобой Юсупов аз санаи 15 октябр инҷониб ба воридот ва фурӯши ангишт оғоз кардааст. То имрӯз яъне давоми 6 рӯзи охир беш аз 15 тонна ангиштро фурӯхта тамом кардааст. ҳоло бошад боз дар фикри воридоти ангишт аст, аммо бино ба гуфти фурӯшанда дар шаҳри Исфара низ ангишт кам боқӣ мондаасту барои фурӯш миқдори зиёд пешниҳод карда намешавад. дар ҳамин ҳол пурсиши сари роҳии мо аз нархи ангишт қаноатманд набудани сокинонро муайян кард, зеро дар фасли сармо ҳангоми бебарқӣ ангишт ягона манбаи гармидиҳӣ ба ҳисоб меравад. замона қимати ҳозир соли гузашта нигоҳ кам гуфтид ё мӯл? мӯлта гирифтам. зимистон хунук тарафҳои мо банд. соли гузашта чӣ қадар буд ин нарх? арзонтар буд? арзонтар буд. чӣ қадар қимат шудааст? 90 дирам қимат шуд. сандли мекунем, сандли. барқ не гишти агни упорни омай. гарм мекунем хона. көмір ҳозири замон көмір не чандин кас мана оилаҳошон яглух оилаҳо муддаги оғай. аммо ҳозири замон көмір не. барои чӣ воридоти ангишт соли ҷорӣ ба Тоҷикистон кам аст, ин маълум нест. агар ваз ҳамин хел давом кунад, эҳтимолияти боз ҳам гарон шудани нархи ангишт вуҷуд дорад. ҳамасола дар фасли сармо нархи ин намуди сӯзишворӣ якбора гарон мешавад. аз ҳама аҷибаш, ҳар вақте ки нархи ангишт гарон мешавад, фурӯшандагон сабаби онро ба воридоти ками ангишт вобаста мекунанд. гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи Иттилоотии Хабар.